ассалому алейкум дӯстон, подписчикои канали мо. ҳозир мо боз оиди манами касалихои гелос суҳбат мекунем. агар ёдтонда бошад, дар аввали баҳор мо ҳамин хеле як видео кардагӣ будем. ҳамин гелосода ҳамин хеле як касал омадагӣ буд, барги гелосда касали гурӯҳи яке аз касалиҳои гурӯҳи занбурӯғӣ кластопареоз, ки ҳамин барг яъне сурух мешавад, дар барг сурохӣ пайдо мешавад, сурохие ки ҳамин шакли яъне як сухтавори монандӣ дорад, ҳамин пайдо шудагӣ буд. ҳамон вақт мо коркард гузарондем. мо ҳамҷо гуфтагӣ будем ки ё 2 ё 3 коркард мегузаронем. инам бошад, мо ҳамон вақт коркард гузарондем бо фунгитсиди скор. яъне скор ҳамин хел фунгитсида мебошад ки аз гурӯҳи фунгитсидҳои системавӣ дохил мешавад. мо ай ҳамун истифода кардагӣ будем. анаки ҳозир мо қарор дорем пеш ҳамин гелосода ман ҳамҷо ҳоли мо ай назар гузарондем, ҳар хел як хел дарахта бисёртар, як хел дарахта камтар, ҳамин ҳам кластопареоз пайдо шудагӣ, ҳам хлороз. мана бинем хел шакл дора, манам хел шакл дора, манам хел бинем хел баргода бисёри бад бай омадагӣ, манам хел яъне ҳамин ду нави касал пайдо шудагӣ. лекин ҳозир мо қарор дорем дар нимаи охири нимаи аввали тобистон, яъне ягон ҳафта пас, як 7 рӯз 10 рӯз пас сар мешавад нимаи дуюми тобистон. яъне баъд як чиз дигаро фаромӯш накунем ки ҳамин касал ҳозир омадагӣ фақат гелос, ҳамин нави гелосе ки манами пеш майда мепаза. баъд диҷа мо дорем як нави олучаи мичурин меган, олуча гелос ҳам ном мебаранд мода. ҳаминам ду хел ҳастай, ҳам пеш мепухтагӣ ҳастай, ҳам фосилаи 10-12 рӯз баъдтар бо мепухтагӣ ҳаст. бисёртар дар ҳамун олучаи нави мичурине ки пеш мепаза ҳамун омадагӣ ай. яъне ҳамин ҳам гелос ҳам ҳамун олучае ки пештар мепазаанд, яъне пешпазаканд, ҳамун ҳамин касалӣ пайдо шудагӣ ай. анакун ҳозир мо чӣ кор бояд кунем? ҳозир мо ай фунгитсиди гурӯҳи системавӣ истифода намекунем. комилан ҳамин гурӯҳи фунгитсидои системавӣ истифода бурдан ҳозир мумкин нест. барои чӣ? барое ки ҳозир ба наздикӣ сар мешавад, чӣ хеле гуфтем, нимаи дуюми тобистон, яъне ҳамон вақте ки дарахтҳо яъне ҳоҷат ба амал кардани дарахт нестад. яъне дарахтҳо ҳарчи бештар бояд ҳамин баргои худро партоянд, яъне тайёрӣ ба яъне соли оянда. агар ҳарчи бештар агар ҳамин дарахт баргша дар он вақте ки сар мешава ҳам процесси яъне аз амал мондани дарахт, агар ҳарчи пештар ҳамин баргша агар партоя дарахт, ҳамиқа соли ояндада ҳам ҳосил хуб мешава, ҳам дарахтам яъне барои муҳофизат кардани худ аз хунукӣ бисёр яъне як роли калон мебозад. анаки барои ҳамин ҳозир мо чӣ кор мекунем? ҳозир мо истифода мекунем ё ай абига-пик ё хом. ҳозир мо ҳамира як бор, мана 2 рӯз пеш мо як коркард гузарондем бо абига-пик ва яке аз инсектитсидҳо. барои ҳамин агар имкон бошад дар қатори ҳамин яъне дар баробари ё хом ё абига-пик агар мо аз яке аз инсектитсид яъне муқобили ҳашаротам истифода кунем дар як ҳамун коркард як боро агар ай ду чи истифода кунем бисёр хуб мешава. ин ҳам ҳашарото аз ҳашарот тоза мешава. хоб ҳамин ҳозир мо коркарда гузарондем. анакун 7 рӯз баъд мо метавонем мо дуюм коркарда гузаронем. ин чӣ аҳамият дорад? ин аҳамият дорад ки ман ҳамин дида боша ҳар як навдада дар қатори ҳамин баргое ки ҳаст, баргои ман ҳамин касалӣ омадагӣ ай, бу ҳаст баргое ки фарз кардем ман баргои тоза ҳастай, ман баргое ки касалӣ надорам. ин хеле баргоам ҳар навдада ҳастай. анаки ҳамин вақте ки мо ҳамин коркарда гузарондем, ҳамин баргое ки ҳозир ҳаст тоза, ман ҳамида ҳам ин дарахт ба дарахти дигар сабаби ки ҳамин касалӣ гузарандаай, ҳам ай дарахт ба дарахти дигар сироят намекунад, ҳам ба ҳамин баргои тоза будагӣ меистад. анаки ҳозир ҳоҷат ба агар мо сеюм коркарда гузаронем, 3 коркард, ҳозир 1 ё 2 коркард мо гуфтем, чӣ хеле гуфтем, мегузаронем тамом. инам аз гурӯҳи манами препарат яъне фунгитсидҳои контактие ки таркибашон аз купруси мис яъне таркиб ёфтагиан, ай ҳамин фақат истифода мебарем. аз ҳама хуб чӣ хеле ман ҳозир ҳамҷа болотар гуфтам, ё хом ё абига-пик тамом. ҳамин ду чи як чиша интихоб карда агар истифода кунем хубтар ай. мо ҳам кор карда манам 2 бор вақте гузарондем. анакин ин чӣ хеле ки як бор дига қайд кардем, имконият медиҳад ки як профилактика мешава. тамом.
دیگه ما حجت نیست. اگر ما 3 کارکرد گذارونیم همین امکان داره که من همینجا اهمیت داده باشه. من همین بار من همینجا حوز مخچه بین همین قسم زیاد یعنی ممکن عینک شده شویش همین امکانیت داره. یعنی همین حالت مونه که اولی چه حالتی که اولی بهارای همین حالت پیدا میشه، لیکن این چه خطر داره درخت. وقتی که این برگو از نو یعنی شده میشه برگوی نو ممکن خنوکی اگر پیشتر بیان، یعنی خنوکی که من زمستان ایترامو زمستان خنوکی پیشتر بیان، این همین خیلی امکان وجود داره که همین درخت یعنی همین برگو را خنوک میزنه. این باعث قاق شدن درخت یعنی با نیست شوی درخت میبره. برای همین حضور را خیلی که ما تاکید کردیم بالا فقط همین عمل اجرا کردن در کار تمام. بعد در آخر یک چیز دیگه را فراموش نکنیم که وقتی که نصیب کرده باشه سال آینده وقتی که ما کار کردی زمستان را میگذرونیم در اولی بهار یعنی پیش ای پیدا شدن من برگو پیش ای پیدا شدن برگ حتما باید که از فونگیسیدهای من همی دوروی کوپروسی نیست داشتگی یا که اینجا هست یعنی همون محلولی بردوس که جیتس میگن محلولی بردوسی اینا میتونیم استفاده کنیم یا که از یکی از فونگیسیدهای چخیلی گفتیم که ترکیبشون از مت ترکیب افتگن همینا پیش ای پیدا شدن یعنی برگو اگر ما کارکرد گذرونیم همه درخت داده نه یک گیلاس فرض کردیم олуча همه درخت داده اگر ما همین کارکرد گذرونیم انمی خطر انمی پیدا شدن انمی کاسالихои کمتر میشوه. بعد موافق همون گرافیکی ما داریم آینده با هم کارکرد را با ما گذروندن میگیریم. باقی دوستان در امان خداوند باشید.